ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТЖ. Имрӯз 21 декабри соли 2025 сол навори мошинои фурӯши арзон, фақат мошинҳои арзон навор кардем. Тамошо кунед бачаи азиз. Баъдан барои реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки барои реклама бошад дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунем, фирӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай 2 дона каравани простой, Opel Astra-ҷи каравани дигари ҳастай бачаи азиз, Astra-ҷи хечибеки фурӯшӣ ҳастай, Mercedes-Benz C-класс ҳастай, Toyota Mark D ҳастай, VAZ 21099 ҳастай, VAZ 2107 ҳастай. Хулоса навори зур хечибеки фурӯшиам дорем. пешниҳодтон мекунем, тамошо кунем. лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунед, навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен, тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорену хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати Акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминободу, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалику, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаи азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин Astra-ҷии фурӯшӣ. Opel Astra-ҷи ҳастай ки солуш 1999. Astra-ҷи хечибек харом марамат бигиренаш. ноҳияи Ёвон 44000 сомон, 99 выпуск, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моториш 1.6 коробкаш механика, мошин аз учёт баровардагӣ тайёр, номерои транзит бачаи азиз. дар ҳолати хубай, 4 балон нав, краскаш сарапина надора, утилизатсия ҳастай, ҳуҷҷат дора, краска тоза, срочна 44 та муомила дора бачаи азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин Astra-ҷии фурӯшӣ. шахсиятое ки Astra-ҷи каравани арзон хоҳиш карден, ина марҳамат қабулш кунед. Opel Astra-ҷи дар кузови универсал, караван Astra-ҷи оригинал. солиш 1999 сол, дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, 47000 сомон нархаш. бензини газ, объёмаш 1.6 коробкаш механика. рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо. срочна фурӯшӣ. бениҳоят мега састани созда қарор дора, ҳуҷҷати солона ҳамроҳи утилизатсия надора. дар WhatsApp нависен, видеоша мепартом, охири нархаш. беҳуда нороҳат мо накунен. хоб нархи бозорро фаҳмида баъд занг бизанен. шахсиятое ки мисол 40-45 мегуфтагӣ, ҳамин шахсиятҳо беҳуда нороҳат мо накунен. ҳуҷҷат чиёш нестай, неки мошин дигар камбуд надора, 47000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс. C-класси 2001 сол ҳастай ки дар шаҳри Душанбе 46000 сомон нархаш. бензин ва газ, объёмаш 1.8 коробкаш механика. срочна дар ҳолати хуб қарор дора. ҳуҷҷати солона то 08-2026 ҳастай, пашти як 8 моҳа дора, утилизатсия дора. харидори конкретна занг занен, нашоти нарх 46 та муомила мешавад. одамое ки серьёзни C-класс ҳастен, ина марҳамат аз номи канали Саудо ТЖ ахири WhatsApp-и соҳибмулк 4 та 1 занг бизанем бача азиз.
ва дӯстон мегзарем ба чорумин Toyota фурӯшӣ. Марк 2 Toyota маркаш астае ки 1998 сол дар шаҳри Душанбе 30,000 сомон Toyota-да мехарем. Дар 30,000 сомон Toyota мехарем бачаҳо азиз. Бензини газ объёмаш 2 коробкаш автоматика. Инами дӯстон мисол хай баъзе Toyota аста қиматтаракай, леки ҳамиам бачаҳо мошина ёхи. Айвид хел безеб нест, чотка, кузов седан хишро ака нигоҳ кунед. Моторш 2 коробкашаш автоматика. хуб бародаро, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, утилизатсия дорад, документ неки надорад, тамом шудагиай. Моторш коробкаш 100% харидори конкретни бошен, муомила дорад. Просто ина маркаҳои нав ки биро меса иёра мардум кам мепурсад. Агар хоҳем ки мисол пиёда нагарден, ина марҳамат барои як ҷоҷизо рафтан хитонда хубай 30,000 да мехаренаш, иншоалло ки баракатша меёбад. дӯстон мегзарем ба панҷумин Nexi арзонак. Daewoo Nexi 1996 сол 10,500 сомонӣ. Бензини газ. Объёмаш 1.6 ай. ин Nexi пашти ҳамаш 1.6 қати меброянд. Коробкаш механика. Дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор, коробка ходовой 100 ай мегӯяд. Балоно где-то 60% ай. 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия. хуб 1 сола ҳуҷҷат утил дорад. Фақат бампер, пешу қафо краска мегӯяд. Малярни кор дорад. Срочна Nexi германский 96 сол 10,500 сомонӣ. одамое ки Nexi харастан роҳишон кунед. дӯстон мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Шахсиятҳое ки Opel хоҳиш карден 95 сол Opel Astra дар кузови хечибек. Хечибеки 35,000 сомонаи бо муомиладор. Мошинча аз учёт баровардагиай бача азиз. Гази бензинай, краскаи хай тозаҳакай, калпакҳои фасон задагӣ. хуб номерако транзит. Объёмаш 1.6 коробкаш механика, газ плюс бензинай бача азиз. мошинча 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, чашкаҳо ҳардуш тоза, 4 балони пачка, ходовои тӯбча падарка. Харидори аниқ, занг бизанам, муомилаи дига хелам мекунемша. ҳозирашта 35 та мегем. Фақат занг бизанем бачаҳои азиз. ҳуҷҷат, утилизатсия, хуб ходовои тӯбча ҳамаш без камбуд будааст. иншоалло ягон сум бо муомила мешавад. мегиренда айпишти дивижени бачаҳо. хечибеку барои такси беҳад хубанд. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. нафарое ки караван хоҳиш карден, ман 2 та караван набор кардам, нигоҳ кунед. Opel Astra F кузов универсал. каравани простой солиш 97 дар Душанбе 38,000 ҳозирашта нархаш бо муомила дорад. фақат бензини холӣ. моториш 1.6 коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документ, утилизатсия ҳамаш 100%. савдо пеши мошинда 1.6 механика 38,000 сомон муомила карда мешавад. дар WhatsApp ахираш 46 аз номи канали Саудо ТЖ занг занед. Telegram канали мо Саудо ТВ, Саудо ТЖ ҳардаш якта Telegram канал дорад. видеоҳоро бачаҳо бо сифати баланд мегзорем дар ҳамон Telegram канал. гузарен иншоалло ки беҳтарин наворо, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, мошинаҳои арзон мегзорем. силкаи Telegram канал дар таги комментария марҳамат. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. боз як каравани фурӯшӣ состояни чотка астае ки солиш 1998 дар Душанбе 42,000 сомонӣ нархаш. фақат бензин объёмаш 1.6 коробкаш механика. ҳуҷҷат то моҳи январ мошин 100% мега. На ходу любой ҷо мерава, любой проверкада тайёрай. ай краска тоза аз ҷод баровардагӣ тайёр. 42,000 сомон муомила карда мешавад. фақат нафарои серьёзни аз номи канали мо ба дали пир муроҷиат карда метавонед. рақамҳои WhatsApp-и Саудо ТВ ҳардаш дар аввал дар охири видео мондагиай. хона дорен, мошин дорен, замин дорен, квартира чизе дорен,
дар WhatsApp рӯй кунед, реклама мекунед, фурӯшта мегзорем бачаҳо. Дар якчанд YouTube каналҳо, дар TikTok, Instagram, Telegram, Somontaji ва дигар сайтҳо рекламагузорӣ мекунем, фурӯшта мегзорем. ҳатто рафта худмон аз пешам хонаҳотона, мошинотона, квартираҳотона навор мекунем дӯстон. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. ана ҳамин мошина талаботиш бисёре бачаҳо. мошинои советскӣ бениҳоят бисёр мепурсанд. 99 фурӯшӣ, солаш 2004, дар Душанбе, 10500 сомонӣ. бензини холӣ, объёмаш 1.5, коробкаш механика. WhatsApp ахираш 4-6 аз номи Саудо ТЖ алё кунед. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллон нав, мотор, коробка ходовой 100%. мошин умуман газа дидагӣ нест, фақат бензини холиай. бензин қади гаштагӣ, утил ҳуҷҷат надорад. бародаро, срочно мотораш 1.5, инжектор, краска тоза. занг занен, утилизатсия ҳуҷҷат надорад. 10500 сомонӣ, неки иншоалло муомила дорад бачаҳо. ина марамад аз номи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед. кадом маркаи мошин дар кортунай? то чанд сомона мошин дар корай? аз куҷо хона, замин, квартира дар корай? дар таги комментария фикротона баён карда монед бачаҳо. мегзарем ба ахирон мошини фурӯшӣ. Lada Vaz 2107 2003 выпуск. мошинча дар Хуҷанд. нигоҳ кунед чӣ хел тозаҳак, хушрӯҳак, фасонак. 18000 нархш. гази бензин, объёмаш 1.3, коробка механика. рақамҳои WhatsApp ахираш 3977 занг занед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. краска тоза, қисми дохили мошин тоза, утилизатсия надорад. мотор хуб 0307 мега. коробкаш 5-тагӣ. мошин дар хистеварз мега. хуб савдо пеши мошинда. харидори аниқ занг занен. шаҳри Хуҷанд, хистеварз мега. 18000 муомила дорад. дӯстон, хона, замин, мошин чизе ки дорен дар ҳамин WhatsApp ахираш 9997 рӯй кунен, рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен, Telegram каналам гузарен, силкаш дар комментария. зиндаву сарбаланд.